офтоб ба ду қисм ҷудо шуда буд ва одамон аз ин мӯъҷиза дар ҳайрат гузоштанд. Албатта худованд ба ҳар кор қодиру тавоно ҳаст, аммо сабаби ду пора шудани моҳтоб бо дуои паёмбарамон Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам аст, ки дар давраҳои ҷоҳилият мушрикони Макка аз ӯ инро хоҳиш карда буданд. ассалому алайкум тамошобинони азиз ва ҳаводорони шабакаи Корвони Умар. Дупора шудани моҳтоб ва илми имрӯза. дар бораи дупора шудани моҳтоб хабар доред? дар ояти якуми сураи Қамар чунин гуфта шудааст: бисмиллаҳи рраҳмани рраҳим. اقتربت الساعة وانشق القمر. яъне соат яъне қиёмат наздик шуд ва моҳ ду пора шуданд. аввалин бор ба моҳтоб американсо баромаданаш мегӯяд. соли 1972 олимони НАСА дар бораи ба моҳтоб баромадан интервю яъне маълумот дода буданд, ки дар ҳамин вақт барранда чунин савол дод: барои ба моҳтоб баромадан чӣ қадар маблағ сарф кардед? гуфта пурсида буд. олимони НАСА чунин ҷавоб доданд: мо барои ба моҳтоб баромадан $100 миллиард хараҷот кардем. ҳамин вақт барранда ғазабнок шуда гуфт: дар кураи замин беморхонаҳо, мактабҳо нарасида истодааст. шумо бар одамоне ки бар пул эҳтиёҷ доранд, муҳтоҷ ҳастанд нигоҳ накарда, ҳамин як парчами Америкаро бар осмон баровардед ва бар моҳ гузоштан ҳамин қадар маблағро сарф кардед? гуфта пурсид. яке аз олимон чунин гуфт: не, мо ба он ҷо танҳо як парчам набаровардем. мо моҳтобро аз наздик дида дониста баромадем ва як чизро мушоҳида кардем, дидем, ки ҳеҷ кас намедонист. моҳтоб пеш ба ду қисм ҷудо шуда будааст ва чӣ хеле ки боз дубора пайваст шуда аст, аммо пайваст шудани ӯ ҷойҳояшро дидем. гуфт: ин кор кай содир шуданашро медонед? дар ҳадисҳо чунин гуфта шудааст: паёмбарамон Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам 5 сол пеш ба Мадина ҳиҷрат карданашон, мушрикони Макка ба назди паёмбарамон меоянд ва мегӯянд: бар мо паёмбар буданатро исбот кун, бар мо ягон мӯъҷиза нишон деҳ. гуфтанд. баъдан паёмбарамон Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфт: чӣ гуна мӯъҷиза нишон диҳам? гуфта пурсид. онҳо гуфтанд: моҳро ба ду қисм ҷудо кун, баъдан мо ба паёмбар буданат имон меорем. гуфтанд. мушрикон фикр мекарданд, ки мӯъҷизаҳои ҳамаи паёмбарон танҳо дар замин аст ва содир мешавад. агар мо аз осмон пурсем, ӯ карда наметавонад ва шарманда мешавад, мегуфтанд. паёмбарамон дуо карданд ва бо дастонаш моҳро нишон доданд. ҳамин вақт моҳ ду пора шуда буд. моҳ қариб то 1 соат ба ду қисм ҷудо шуда истода буд, баъдан боз дубора пайваст шудааст. мушрикон бошад: не, ин сеҳр ҳаст, гуфта бовар намекарданд. ҳамин вақт оятҳои сураи Қамар нозил шуд. ҳамин тавр мӯъҷизаҳои паёмбарон хеле зиёд буд ва мушрикони Макка низ ҳангоми ин мӯъҷизаро нишон додани паёмбарамон Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам инҳо мегуфтанд, ки ин сеҳр аст, ҷодо ҳаст ва ҳамин тавр бовар намекарданд. бале дӯстони азиз, паёмбарон ба ҳама мӯъҷизаҳо қодир буданд, аммо танҳо бо хости худованди мутаол. чӣ гунае ки ҳазрати Мусо дарёи Нилро ба ду қисм ҷудо кард ва қавми худро аз он ҷо ва аз дасти фиръавни лаъин наҷот дода буд, ҳамин тавр паёмбарамон Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам низ моҳро ба ду қисм ҷудо карда буд.